ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, мо ҳамин лета 3 моҳ 4 моҳ пеш муроҷиат кардем ба автошашкола форва. пеша чанд ҷойга муроҷиат карда будем, кормон буд нашида буд. мисол ҷое шида буд ки хидматмон кардан, ҷое шида буд хай реалне кормон буд нашид. мо ба ин маркова муроҷиат кардем, ба сари баланд аввалаш худованд худаш ба розии худованд гирифтем праваи худимон. ҳамин шумо хоҳиш мекунам ба сари баланд ва ба дили пир биен бихонен, мегирем праватона. Ягон қиин надорад. ман худам ҳамон қадар тасаввуроти соз надоштам. мақсад омадам қиин то фаввал гуфтан ки эй исусо фикр накун. ман гуфтам не намешавад. карочи ман мебурам мерам, мара гуфтан не бестай. ман дар конца задам, поезд гирифтам правара. ҳамин шумо ам бинам хеле бихонед мегирем обязательно. ахтон да бояд боша, ҳамаш мешавад. Ассалому алайкум. Ба он шахсоне ки моро ҳозир тамошо кардестиянд, ҳозир 3 моҳ пеш мо экзамен доштем. ҳамо нафарое ки видеоро тамошо карда буданд, праваи мо решени буд. мо экзамен супоридем, праваи тоҷикимона гирифтем. алҳамдулиллоҳ бо димбора адаша документ кардем, экзамен супордем барои праваи российский. худора шукр, 2 бор экзамен супордем, 2 бор экзамена гузаштем. рӯзи 27 соати 10:20 дақиқа иншоаллоҳ мерам правамо мегирам. ба одамое ки мисол моли мора навор дидестиянд, фақат гуфтанием ки ба сари баланд фақат биёянд. самый главный момент ин барои доверияи худаш ки биёя ба сари баланд бихона, соҳиби праваи российский шава. Машалло, бародар азиз, муборак шавад. Раҳмат. хуш омадед ҳама каса, бародарои азиз. хуш ба ҳоли ҳаматон ки мо қадр кардем имрӯз омадем. мехостам бародарои азиз ҳар яктаи шумо якборӣ пурсам дар бораи автошколаи мо, яъне ки дарсҳои мо чӣ гуна будану чӣ фоида доранд, чӣ фоида овардан барои шумо. ва дар муддати чанд қа ҳар яктаи шумо мақсад гӯем правоатона соҳиб шудем. муроҷиате ки шумо ба мо кардед, ҳамин муроҷиат шумо мақсад ки хона кард ё не, мехостем ҳамин чиза аз шумо фаҳмем. бародар азиз, маравад бародар азиз, мехостум як ду сухан шумо кунем. Агон форвер чигун бисёр ёрдам кунам. маълим ёдбор намазром бисёр ёрдам кардам. раҳмат шумо. мобайни 2 ҳафта баъд документ подача кардем демо. ҳай мобайни 1 моҳ баъд соҳиби права шудем. Машалло, муборак шава бародар азиз. ҳозир мана худо шукр российский права ҳай таксири задосим. Машалло. акай мусафиқу, саволи навбатӣ барои шумо. шумо дар масъалаи дарс ва дар масъалаи хондан чиро фаҳмидед ва дар муддати чанд қа праватон гирифтед? аввалаш ассалому алайкум. ман дар масъалаи дарс бисёр чим барои он ки пешаи дарс омадан ман худам самостоятельно тайёргарӣ дида будам. ягон чи дар калам надорам мадрос дигар. ва омадам ҳамиҷа хати шумо ҷаҳсар кардам, дохил шудам, ҳамиҷа хондем. вақти дарсда ёд гирифтагиём инами экзаменда омад, муаллими ёдбор инами знакора хел доскада истода ҳамаша фаҳмонд, ҳамон гапош дар ёдам мондагӣ буд. ва рафта хонада ҳеҷ кор накардам ҳамон рӯзо, фақат тайёргарӣ. Машалло. ана тайёргарӣ баъд 12 рӯз хондам, худо ба шукр. мобайни тичени 1 моҳда ман худо ба шукр правара гирифтам. барои он ки 1 моҳ дароз кашид ки вай камтар документҳои худам нашуд, регистратсияам камтар нито буд, барои ҳамон камтар дер кашид. барои ҳамон бачо ҳама документоша сабт кунанд, агар ҳам 15 рӯз 20 рӯзда иншоалло мегирифта бошанд. Машалло, беҳтарин. ва шумо як бор дигар аз ҳама бародарон муборак шавад бародар азиз. шумо бародар азиз чӣ гуфтанед дар бораи автошкола? хунар хондастем як ҳафта гузаштан. иншаллоҳ ҳафтаи дигар экзамен месупорем мегардем. Машалло. вале шумо экзаменга тайёр нашуда, уже экзамени шумо назначен шуда, документҳои шумо қабул карда. значит документҳои шумо соф буда. бародари азиз, аксар диловар ин бародари меҳрубонмон
олбои марҳамат дар бораи автошкола ва дар бораи дарсҳо камтар маълумот дидем. салому алайкум бародарони азиз, касоне ки правои гирифтан дорам. ҳамин моҳи май омада будем праздник мардикош кити рӯзи 30 июн уже правои гирифтем категория беша бо хайр аммо рӯзи 3 гирифтем категория 3D бас буридем. ман ҳамин дина 30 ба правои даста гирифтем. инструкторош нав категория 3 дешпам маълими ёдгора ёдамшон кити дониши ҳамин одам додишон кити 3 супурдем дешам бешам ҳамаша супурдем ваҷданиёшам супурдем ҳамаш қаноатманд. бародарои азиз, рекомендатсияи шумо барои мардуми муҳоҷир, одамое ки ҳамин масъалада мақсад муҳтоҷанд, ҳамин чиз лозимаст, шумо чӣ гуфтанед? албатта ки пешадам ин ки мо дар Москва мардуми Москва чем рафта дигар ҷо гирифтанаша экзамени ғалати ди мо медоед чуқо накай назначад мо ме Москва ягон ҷо набуромуда ман категория бешам гирифтам сешам гирифтам дешам гирифтем маълимои худамон тоҷикои худамон ҳамаш фаҳмондам. ако гап одамо худаш бар ҳамин дарфа биёю вазифаи тайёр накарди тикток тамошо кунӣ 2 моҳ ба музавват намекунӣ не пишти дарс шави навз хонию пишти кор шави агар ҳамин одам гуфти ишон боем мо 3 кас баровард омадагӣ ҳар 3 моҳ 3 кас даруни 2 ҳафта охири моҳ ба нарафта мо правом нагирифтагӣ ҳам 3 кас. хулоса тавсия метиҳем автошколаи форварда ба дастгирии бародарони акай Рамазон маълими ёдгор касоне ки омаданиан ҳаминҷо хонданиам марҳамат ягон ҷои фанду фиреб ягон ҷои хеле вай нест. ҳамин бародарои ки шидагианд аксарияти мо соҳиби права шидагием. кадомед ки хоҳиши омадан дорем марҳамат биёед ҳамҷа бародаро дастгиритон мекунем. саломат бошед бародари азиз. салому алайкум бародарам акаса назрин тинҷи саломатон хуба инамо қати бародаро ҳама каса омадем шиштем ай тарафи автошкола бути гапо шиштем оша задем ҳама каса ба ҳазор чахша кардем ина шумо биен бихонен праворо бигирен биен охира бишин қад бачаҳо ҳама каса чахша мекунем вақтон хуш мешавад ва мерен ҳама каса ай пай зиндагитон мешавад. иншаллоҳ беҳтарин. салому алайкум бародару ҳама каса хондем на автошколаи форварда правара гирифтем ҳамдо ай байн як моҳ гузашт омадем шиштем ҳама каса сарҷамъи одамое ки ҳама ҳамҷа права гирифтагианд. чӣ гуфтани ҳамҷа ки дар права биёя бихона автошколада рафта меспара иншаллоҳ мегзарад праваи расидра мегири бо ай қафои кор зиндагӣ. машаллоҳ беҳтарин. бародари азиз, ҳамин гуна дидем барои чӣ хел мо розиам чӣ хел мақсад меҳнати мо қадр кардем имрӯз омадам зиёфа ташкил кардем. фикрҳои худтона комментария нависем номерои мо дар рӯи экран мо дар